Бародарои ғариб, ина видео съёмка дорам именно барои бачаҳои ғариб, барои бачаҳои Екатеринбург. Шартуз Сити 2018 Акобир ҳайшкӯ. Ина дига бачаҳои Шартуз тамошо кунед ина. Ина и барои шерои нари Шартуз. Ина мости Шартуз. Ина и дарёи Шартуз. Ина и тарафам дарёи Шартуз. Ина бачаҳако тамошо кунед, кадомед ки ай Шартузи тамошо ку ватана, тамошо ку ватана, дам бигӣ. Ина Шартуз. Ина и мост. Ина бозори Ином. Бозори Ином, ина Шартуз. Ака дай бозор надор, бозор надор, рост айка. Ора хона бар баъд бира. Ина заправкаи Шартуз. Бозор надор, илтимос. Ман кадо съёмка кунам барои ғарибо. Ина бачаҳо Шартуза тамошо кунед. Ина бозори Ином. Бозори Ином, бозори Шартуз. Ина Lexus, Toyota, Mercedes, любой намуди мошин. Тамошо кунед, дам бигиред. Ина автовокзал. Ина агар дасти рост бигардӣ, дасти рост автовокзал мешавад. Ина автовокзали Шартуз. Ина бачаҳако тамошо кунед. Ина бо у бозори такси Қирғон. Ина ҳамҷа любой намудаш, ака ососа ки инҷа мегардем. Дасти чап, мана хона ба парто. Чап наметунем гашта. Наметунем. Чаро наметунем? О, ҷара ҳай. Гастниса ай ку? Фаҳмидум, у то айнатарсим ми. Чӣ меоем? Итамере минетан. Знака ди? Знака нишум ти. Фаҳмо, фаҳмо, ина знака дидем. Фаҳмо, фаҳмо. Э, ту мефрата. Ина аввал мана ба парто, ина Инфинити. Ини кӯчаи, ина кӯчаи. Оз бе кӯчаи чапаев ба фикр. Мо ҳами кӯча, ҳами кӯча чӣ ном дора? Ҳами кӯча чӣ ном дора? Ҳами кӯча чӣ ном дора? И Комсомольский. Кӯчаи Комсомола, Комсомольский, ина кӯчаи Чапаевскиш усна, Пеш отдел гуфт трафора.